салом алейкум бародарони азиз, подписчикони канали ҷомиҷон PG. субҳи шумо ба хайр шодӣ бошад. дар навори имрӯза насиб бошад крапива, решаи крапива, яъне ба тоҷикиш бигем, ака ба растании тоҷикӣ бигем газна, газанда. яке аз хусусиятҳои шифобахшии онро ман барои шумо мегӯям ва тавсия медиҳам, ки барои кадом касалҳо шумо метавонед ки инро истифода баред. касоне ки азияти простатит ё безурётӣ, масъалаи мардакишон суст бошад, метавонанд анами решаро гирифта дар об ҷӯшонда, баъди ҷӯшонданаш як 15 дақиқа баъди оташ мефароренаш. пас аз дока ё ягон салафеткае боша ки ова гузаронад, як меполенишад. баъди 45 дақиқа насиб бошад, аз ин дору тайёр мешавад барои простатит, барои он мардакое ки ҳолати ҳамун байшон сус шудагӣ бошад, барои ҳамун беҳтарин дору аст. қариб бисёр доруҳое ки барои простатит мекунанд, ана аз решаи анамин истифода бурда мешавад. занаконе ки меъёри хунравӣ мешаванд, аз ҳисоби занакиашон касали занакида метавонанд ки инро дар вақти анамо касали занакишон буданд, ҳамира чой карда саҳар бега як стакани ба миқдори 150 грамм бинӯшанд. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. подписатсия кардана фаромӯш намекунед, то ин ки аз наворҳои ояндаи мо бохабар бошед. ҳатман зангулачаро ҳам меҷиқем ва дар комментария боз нависед ки дар бораи кадом беморӣ ё ки кадом алаф шумо мехоҳед, ман барои шумо иншаалло ки тайёр мекунам. боқӣ дар амони худо бошед. худованд шифо диҳад шуморо.